салом алейкум. Ман Оилаи Алиев Грезали. Мардаки ман 7 моҳ мешавад 21 декабр кор намерем гуфта баъд ина 21 июлда 7 моҳ буд мешавад ягон хат хабарша надорем. мақсадгаи шаҳри Кулове Алиев Грезали соли таваллудаш 1970 18 июн рӯзи дерраждениш. ман оилаш мешавам 4 фарзанд дорам. кор гуфта баро ман рафтагиай намедонам. анақе ки зангш мезанем телефонаш намегирад. ягон ҷо ягон адреса чиша надорем. дар Москва шаҳри Кострома буд. ҳамҷо кор мекард. моҳи сентябрда ман хина бурда буд пеш рафтам 1 моҳ истоду мара рӯй кард. баъди омадани ман 1 моҳ ҳам хел кор намерем гуфта будам занг назад. 1 моҳ 5 рӯз ба занг зад гап зад. буда ба ин 20 рӯз қатимон гап зад. 1 декабрда гап зад. бо 21 декабрда панобахто кард кор намерем гуфта. аммо рафтагиша то имрӯза занг назада. зиёд бародаро ба ин сару формаи кори навор кардастам. ҳамин занаке ки дар аввали видео гап зад оилаи Алиев Грезалиай. ҳамин Алиев Грезали зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Кулоб аз 21 декабра беном нишон шудагай дар Москва дар город Кострома дар ҳамун ҷа будагай. хоб ҳамин оилаша моҳи сентябрда пешаш файрод мекуна. оилаш 1 моҳ қатиш места то моҳи октябр охирошда места мегарда мебиё Тоҷикистон. баъди вай оилаш мақсад мега ки 1 моҳ гап мезад ба телефон қатимон. баъди ҳамин беному нишон шуд. 1 моҳ беному нишон буд. кор мерам гуфта ҳамин хе гум шудагӣ буд мега. бо пайдо шуд 21 декабрда мега гап задем. баъд диҳавай гуфт ки ман бо кор мерам ба ҳамин беному нишон шудага. ина ирӯз пага 7 моҳ мешава ки беному нишонай. хоҳиш бародарои азиз барои ёфтани ҳамин бародар кӯмак расонен. видеора паҳн кунем, падилитса кунем, ба тамоми группаҳои WhatsApp, Telegram равон кунем ва инчунин бародарое ки дар Москва дар город Кострома қарор дорен ҳамин сурати ҳамин бародара нигоҳ кунену агар ҳамина дар ки ҷо қарор доштанша донен илтимос дар рақамҳои WhatsApp-и дар рӯи экран буда занг занен. ҳамин номер телефоншам кор мекунам. занг занену хабар расонен. ва инчунин бародарое ки дар зиндонҳо қарор дорен, дар спецприёмҳо қарор дорен, ман медонам ки палюбому шумо мана тамошо мекунен. илтимос ҳамин видеора диден сурата хушрӯ пеш биёрен, ай пеш нигоҳ кунен. дар ягон ҷо бинен ша агар дар ягон зиндон боша ё дар ягон спецприём қарор дошта боша шуморо ҳам барои ёфтанаш кӯмак расонем бародаро. илтимос алло нигаҳбонтон.